Самибой Раҳимов зодаи ноҳияи Деваштиҷ мебошад. Қаҳрамони мо 22 сол инҷониб бо касби деҳқонӣ машғул аст. Баъд аз ба воя расидани фарзандонаш, Самибой ба фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ гузашт. Самибой баробари ҳосили худ аз деҳқонони ноҳияаш маҳсулотҳоро ҷамъ карда, дар бозори Панҷшанбе бо фурӯши он машғул аст. این محصولات خودمون میشن. امسال من حاصل فراوان نظر به پارسال نرخ و نوایم ارزانی. баробари ғуничини меваҳо аз моҳи август сар карда дар бозори Панҷшанбе шумораи деҳқонон ва намудҳои гуногуни меваю сабзавот зиёд мекардад. Айни замон дар бозори Панҷшанбе 1280 нафар соҳибкорон фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. мо барои деҳқоно хоҷагии деҳқонӣ ҷойҳои алоҳида ташкил кардем. деҳқонон омда маҳсулоти худашонро мефурӯшанд. вақте ки деҳқон маҳсулоти худашо оварда фурӯхт, нархҳо арзон мешаванд. бозори Панҷшанбе ки дар ҳамин ҷо ҳозир зиёда аз 1280 нафар соҳибкорон фаъолият бурда истодаанд. дар ҳақиқат соли гузашта нигоҳ карда мева, сабзавот, хӯрока ҳамаи маҳсулотҳо зиёд. холаи Зулфия сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад. Номбурда 55 сол дораду ҳамроҳи оилааш дар 2 гектар замин анор парвариш карда истодааст. Зулфия Ҳоҷибоева дар майдони худ асосан анори нави қайро парвариш. анори худам, деҳқони худам, мана 4 сомон, 5 сомон, 7 сомон. мо имсол 1 сом ҳосил гирифтем. бозори Панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд дар Осиёи миёна калонтарин бозоре ба ҳисоб меравад, ки дар шакли пӯшида сохта шудааст. бозори мазкур аз тарафи шарқ бо мавзеи регистони шаҳри Хуҷанд, ки дар пешгоҳи масҷиди Шайх Муслиҳиддин воқеъ аст, пайваст мебошад. бозор аз 2 дарвозаи ба ҳамдигар монанд иборат аст, ки намуди гунбазро дорад ва он даромадгоҳи асосии меҳмонон ва тоҷирон ба ҳисоб меравад. сохтмони бозори Панҷшанбе ба миёнаҳои солҳои 50-уми асри 20 рост меояд. аз рӯи нақли пирони рӯзгордида рӯзи ифтитоҳи бозор ва рӯзи савдову хариди тоҷирон ва сокинон ба рӯзи 5-уми ҳафта, яъне рӯзи Панҷшанбе рост омадааст. аз ин лиҳоз аз ҳамон лаҳза онро бозори Панҷшанбе ном бурдаанд.